дар бораи ҳамин фурӯшандаҳо ва дар бораи ҳамин одамое ки мол мефурӯшанд якам тарак вай мекардем. бовар кунед устод, ҳамин Россияда соли навӣ мешава 50% скидка мекунанд нархи навора. дамо дар ҳамин иди арафа шава наоборот 50% не 100% нарха мебардоранд. мақсад агар ки баъди ид боша 3-4 ҳазор сомон да ягон мол меёбӣ. ҳозир ай 10 ҳазор боло мегӯянд. чизе фора ай даҳан шуд меёбад. слишком беинсофи бачи дега. дар ҳамин бора боям савдогарорам якам тарак вай мекардем. масъалаи мардумоне ки рӯзи ид ё дар рамазон ҳамин чиз ба фикрам дар душанбе ҳаст. мардум шикоят мекунанд фақат ки нархҳо қимат гуфта. мана дар дигар кишварҳо дар рӯзҳои иди диниҳошон нархҳои арзон мекунанд. сабаб чӣ бошад ки масалан вақте ки савдогарҳо пурсида мешаванд мегӯянд ки қимат мегирем, қимат мефурӯшем. барои чӣ ҳама вақт вақти ё рамазон ё иди қурбон қимат мехаред? ки яъне ки ина ба назар гирифта нарха барои шумо мебардорад? ин масъала ҳаст. лекин аслан дар масъалаи нархгузорӣ пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам тарғиб карданд ки Аллоҳ меҳрубонӣ кунад он одаме ки ба мардум арзонтар карда медиҳад. лекин вақте ки пурсида шуданд ки ё Расулуллоҳ барои мо нарх гузоред, бозор ва буроиду нархҳое муайян кунед ки аз фалон боло ҳеҷ кас фалон чиза нафурӯшад. мехоҳед нархгузорӣ кунед. баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ки инналлоҳа ҳувал мусаъир, нархгузор ин Аллоҳ аст. ва ман мехоҳам рӯзи қиёмат Аллоҳ таоло чунон вохӯрам ки, яъне дар чунон ҳолати вохӯрам ки он махлуқ аз болои ман даъво карда натавонад. яъне нагӯд ки ҳамин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам омаданд чизе ки ман ба 100 сум харида будам, гуфтанд ки ба 95 фурӯш. маҷбур ман итоат кардам. 5 ман якум ки медиҳад ё ки ман аз ин ҳатто на фақат 5 тани мол аст. бо фоидаам бояд мекардам, накардам. гуфта даъво карда натавонад. нархгузоранда Аллоҳ аст. лекин дуо карданд. раҳималлоҳу мруан самҳан ида баъа самҳан ида иштара. Аллоҳ раҳм кунад он одаме ки вақте ки мефурӯшад арзонтар карда медиҳад. он одаме ки мехарад қимат медиҳад. дидед ки ин бечора фурӯшанда чизе арзон фурӯхт шудааст. ҳамаша якта кунед агар $10 намешад масалан. теду хея чӣ зиёдтар тед. ҳамин мардак аст, занак аст. яъне ҳамин чизои арзон фурӯхт шудааст. масалан ҳамин кабути фурӯша бинед. 1 сомон ба 10. ҳамаша якта кунед мумкин 10 сомон ё 20 сомон меша. ҳамин одамои арзон накунед, ина зиёд кардатед камтар. ё масалан чизои арзона қурут фурӯхт шудааст масалан. дига ҳичи надорад. ҳамин моли худаше гирифтааст, қурут сохтааст, баровардааст фурӯхш. зиёдтар тед. шумо савдогари калон, як камбағал омад, як чи харидани шуд, натонист харидан, нархаш қиматӣ карду, диде истодед, аҳволаш маълум. тед охир. Аллоҳ шуморо раҳм мекунад. лекин хел гуфта намешад ки, яъне ҳатмӣ кара намешад. кадом одаме ки ҳатмӣ кунад агар бояд аз ҳисоби масалан бар болои мардум гапаш мегузашта бошад, бояд ва аз ҳисоби худаш кунад. масалан нархи давлатии орд, нархи ҷаҳониш масалан як қопча масалан $100 бошад, мегӯяд ки шумо $100 не $50 фурӯштон, ман $50 шуморо метиҳам. халқро $50 титон. $50 титон аз ҳисоби масалан буҷет дода мешавад барои тоҷирҳо. ҳала ин дигар гап. яъне халқ ба агар касе хоҳад ки осон кунад, ҳамин хел кардан накор. ва ҳар ҳол мардума ҳоҷаташона яъне чӣ накунед. яъне ид ба савдо зур мешавад гуфта мақсад бечора мардума азоб додан накор не. хосатан одамҳои муҳтоҷ, камбағал. агар хоҳед ки ба дуои ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам мушарраф шавед, барои мардум арзонтар диҳед. нархгузоранда Аллоҳ аст. касе арзон кард,
ثواب میگیرد. لیکن کسی قیمت فروشد ای به یگان جزا نیست از جانب شریعت. خیلی حدیث نیست که کسی اگر مالش قیمت فروشد برای وی فلان عذاب یا فلان خیلی گناه گفتگی گپ نیست. فقط ترغیب هست، یعنی حرکت کنیتون ارزان کنیتون به دعای پیامبر صلی الله علیه و سلم مشرف میشه.